рӯзи байналмилалии оила дар ноҳияи Шоҳмансур бо баргузор кардани чорабинии фарҳанги фароғатӣ таҳти унвони «Оила сарчашмаи муҳаббат» таҷлил карда шуд. Дар чорабинии мазкур маросими ақди никоҳ, тӯйи рамзии миллии тоҷикона ва супоридани тӯҳфаҳо ба оилаҳои намунавӣ ҷараён гирифт. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ таҳти унвони «Оила сарчашмаи муҳаббат» дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо ташрифи намояндагони Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, собиқадорони меҳнат ва меҳмонон шурӯъ шуд. Ташкилкунандагон меҳмонони чорабинии фарҳангиро ба тамошои базми рамзии қадимаи миллати тоҷик «Саршӯён» даъват карданд. таҳти навои суруду мусиқии миллӣ маросими «Саршӯён» намоиш дода шуд. ташрифи домод ба назди арӯс, пошидани шириниҳо, ҳинобандон, ноншиканӣ, фотиҳа ва дигар урфу одат аз ҷумлаи дигари расму оини хонадоршавӣ буд, ки ин ҷо дар сатҳи баланди ташкилӣ ба иҷро расид. ҳамин тавр маъракаи Саршӯён дар ин базми хуррам ва пур аз шодиву фараҳ тантана кард. мақсад аз таҷлили рӯзи оила эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои хонаводагӣ ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кардани насли наврас мебошад. оилаи намунавиро даъват намуда бо онҳо аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Шоҳмансур бо сипосномаҳо ва мукофотҳо қадрдонӣ намудем. дар базмгоҳи асосӣ муовини раиси ноҳияи Шоҳмансур зимни суханронии хеш аз қадру манзалати оилаву оиладорӣ ёдовар шуда таъкид намуд, ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон оиларо ҳамчун асоси ҷамъият эътироф кардааст. аз ин рӯ оила бақои давлат ва ҷамъият маҳсуб меёбад. гуфта шуд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур дар ҳошияи рӯзи байналмилалии оила ба 18 нафар тифли навзод аз оилаҳои камбизоат шаҳодатномаҳои ройгон тақдим намуд. дар ин чорабинии фарҳангӣ 10 ҷуфт оилаҳои намунавии ноҳия барои муқаддас донистани арзишҳои оиладорӣ, нигоҳдорӣ, меҳру муҳаббат ва ҳамдигарфаҳмӣ дар оила, омода намудани фарзандон ба ҳаёти мустақилона, саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ватандӯстдорӣ албатта оила сар мезанад. ҳама вақт падару модар тарбияи фарзандро аз ватану ватандорӣ суҳбат кунанд, фарзандон бисёртар ба ватан меҳр мебанданд, бисёр ватанро дӯст медоранд, меҳнат мекунанд, хизмат мекунанд. ай падару модар бисёр вобастагӣ доранд. ман бисёр хушбахт ҳастам, ки ин озмуно мешавад, мисол моро дастгирӣ мекунанд, моро пешниҳод мекунанд. ман аз ин бисёр хурсанд ҳастам. дар чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ таҳти унвони «Оила сарчашмаи муҳаббат» ҳамчунин маросими ақди никоҳи як ҷуфт ҷавонон ҷараён гирифт ва ақди никоҳи онҳо расман ба қайди давлатӣ гирифта шуд. мувофиқи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ақди никоҳи шумо расман ба қайди давлатӣ гирифта шуда. аз ҳамин соат ҳардуи шумоёро қонунан заду шавҳар эълон менамоем. дар интиҳои чорабинии фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони маъруфи замон барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ доир гардид, ки аксари иштирокчиён рақсиданду хушҳолӣ карданд.